рости аз ваҳми ҳамин коронавирус аз хона намебаромадам. Зиқ шудам. Наздат омадам то туро бубинам. дар ин моҳ ҳама вақт кушода барои дӯст. Ташаккур дӯстам барои зиёфат. Хайр дер шуд. Бояд хона равам. янга ҷанг мекунад. метарсӣ? медонӣ, чанд вақте ки дар хона будам, интернет даромадам, телевизор тамошо кардам, ҳамаш ба дилам зад. баъд бо хонангиҳо суҳбат кардам, одамони хуб буданд. 2 сол шуд оила дорима. нав шинохтам ки ҳамсарам ин қадар меҳрубон будааст. шояд ин вирусро парвардигор равон кард то ба қадри якдигар берасем. чун мо дар асри технологияву пешрафт аз муқаддасоти оила ба монанди падару модар, хоҳару бародар, ҳамсар, фарзанд бисёр дур мондем. аксари мо чунон саргарми чизҳои беруна ҳастем ки наздикони худро ба гӯшаи фаромӯшӣ додем.